Салом алейкум ба ҳама дӯсто, бародаро, хуш омадед ба канали Аъзам Блог. Ман ҳастам бо шумо чун ҳар вақта Аъзам Тавоев. Видеоролики имрӯзаи мо, дӯстон, дар бораи ҷинҳо аст. Ба касе ки ин видео интересно, марҳамат, тамошо мекунем ва мо бошад видеоролики имрӯзаро сар мекунем. Рафтем. Як группа аз ҷавонҳо мехостанд дар бораи як хонаи кӯҳна таҳқиқот гузаронанд ва дар наздикии ин хона як мазор буд, ки ин мазор хело кӯҳна шуда буд ва дар он алафҳояш хело баланд шуда буд. Ба гуфтаи одамҳо, гӯё ки дар он ҷо ҷинҳо бошанд ва ҳамаи инҳо метарсанд. Ва баъд аз чанде камерачии инҳо камераашро ба тарафи оинаи ҳамон хона мегардонад ва баъд дар оина мебинад, ки як ҷин истодааст, вале ин ҷин зуд пинҳон мешавад. There's just no way in at all. Gotta be a way in up there somewhere. No way in. It's looking like we might have to climb up the drain pipe. So what shall we do? Find a way in? There's a drain pipe round there, yeah. We're going to have to find a way in now. How come we're not getting through them boards there? Whoa! Andy! Andy, it's there! Andy! Andy! I spotted it right! I spot. Do not run, do not run. Ин видеоро яке аз камераҳое, ки дар ресторани Япония монда буд, он ба навор мегирад. Дар як мез як духтар обед мекард ва баъд аз ин ӯ ба берун баромад. Аммо вақте ки ин духтар ба берун баромад, дар ин ресторан як корҳои аҷоибе шуд. Столҳо худашон меҷунбиданд ва аз болояшон тамоми он чизҳое, ки буд, ба замин меафтид. Ва чӣ хеле ки мо дида истодаем, инҳоро ягон кас наҷунбонда истодааст. Ин чӣ бошад? Ин видео дар шаб аз видеорегистратсия ба навор гирифта шуда бошад ҳам, лекин качествоаш хело ҳам хуб аст. Ду шахс аз ресторан ба хонаашон меомаданд, аммо вақте ки онҳо ба назди мошинашон меоянд ва дар наздикии мошини онҳо як чизи аҷоиберо мебинанд, ки ин чиз аз ҳеҷ ҷо пайдо шуд, бигемам мешавад. Holy, holy crap. Down by the can, you see that? Oh, what is that? Wait, shh. Oh my God. Is it? No way. What is that? I have no friggin' idea. Did you get that on the camera? It's recording. Oh my gosh, did you see that? Ин видео аз камерае, ки дар подъезд монда буд, ба навор гирифта шудааст. Ду шахси ҷавон ба поён фаромада буданд, аммо дар ин вақт як чизи сиёҳ ба яке аз онҳо ҳамла мекунад. Ин чиз аз пои ин шахс мезанад ва мехоҳад, ки ӯро бо худаш барад, ва амраи ин шахс ҳушёрӣ мекунаду амраашро наҷот дода зуд аз он ҷо мегурезанд ва ин чиз нобуд мешавад. Ин видеоро дар наздикии як заводи кӯҳна ба навор гирифтаанд. Оператор дар гирду атрофи ин корхона мегашт ва ба навор мегирифт ва баъд аз чанде он фикр кард, ки аз як угол ӯро касе таъқиб мекунад. Ин шахс хост, ки ба ин наздик шавад. Вақте ки ӯ наздик шуд, ин нобуд шуд, чӣ хеле ки ӯ набуд. Агар видеоролик ба шумо писанд омада бошад, дӯстон, лайкро фаромӯш намекунем. Ба канал ҳатман подписаться карда, зангулачаро пахш намоед, то ки аз баромади видеои ояндаи мо бохабар бошед. Хайр, дӯстон, то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.